салом дӯстони азиз, шумо дар канали Тоҷикистон имрӯз ҳастед. Дар ин канал мо ҳамаи хабарҳои имрӯзаи Тоҷикистонро мегӯем ва имрӯз формати хабарҳо камтарак дигар мешавад. Мо давраҳои пеш хабарҳоро мехондем, аз ин пас бошад онҳоро ман пешакӣ хонда дар бораи онҳо ба шумо маълумот медиҳам. Хабари якум албатта дар бораи коронавирус дар Тоҷикистон аст. дар ин ҷо имрӯз вазорати тандурустии Тоҷикистон қайд кардааст ки дар як шабонарӯзи гузашта боз 204 нафари дигар ба бемории коронавирус гирифтор шуданд, ки ҳамагӣ то 16 май теъдоди гирифторони коронавирус ба 1322 нафар расидааст. дар як шабонарӯзи гузашта боз 3 нафари дигар аз ин беморӣ фавтидаанд, ки ҳамагӣ дар Тоҷикистон аллакай 36 нафар ба ин беморӣ аз асали ин беморӣ фавтидаанд. ёдрас мешавем ки рӯзи 15 май дар Тоҷикистон 211 нафари дигар ба бемории коронавирус гирифтор шуда буданд. 16 май бошад 204 нафар. мо мебинем ки ин рақамҳо тахминан як хел ҳастанд. ин аз он далолат медиҳад ки теъдоди гирифторон вақтҳои охир зиёд шуда истодаанд. расонаҳои хабарӣ баъди гуфтани маълумоти коронавирус ҳамеша мегӯянд ки теъдоди зиёди мардум ба ин омори давлатӣ, ба ин омори расмӣ боварӣ надоранд ва дар интернет бисёр хабарҳое ҳастанд ки мегӯянд ки имрӯз мисол яке аз хешовандонашон ё ки ҳамсояҳояшон аз ин беморӣ фавтидаанд, вале ин маълумот дар омори расмӣ қайд мешавад ё не, инро ҳеҷ кас гуфта наметавонад. қобили зикр аст ки рӯзи 15 май эълон карда буданд ки Маҳмадтоҳир Зокирзода, раиси маҷлиси намояндагони Тоҷикистон, бо аломатҳои илтиҳоби шуш ба беморхона афтодааст ва баъди 10 рӯзи муолиҷа ӯро аз беморхона ҷавоб додаанд. яке аз корбарон ки номи худро Занги Тоҷик нишон додааст, дар радиои Озодӣ дар комментарияҳои ин маълумот навиштааст: дар беморхона бистарӣ ҳастам, ягон шароит нест. Ҳама доруву дармон аз тарафи худамон, тесту анализҳо пулакӣ, духтурон нодуруст уколу капелҳоро менависанд. Мана дар натиҷа пас аз 10 рӯз боз дигар доруи укол навистанд. Гирья карда шиштем. Фақат шифо аз Худои меҳрубон умед дораму халос. қайд кардан лозим аст ки дӯстони азиз, дар ин шабу рӯз, дар ин вазъияте ки дар Тоҷикистон алҳол ҳаст, шумо худро бояд бениҳоят эҳтиёт кунед, то ки ба касалиҳо гирифтор нашавед. шумо ҳамарӯза дар расонаҳои хабарӣ дар интернет мехонед ки дар шифохонаҳо ҷон нест, онҳо қабул намекунанд ва он ҷо пур аз беморони коронавирус ҳаст. агар шумо гарчанде касали коронавирус набошед, эҳтимол ҳаст ки дар он ҷо ин касалӣ ба шумо мегузарад. аз ин сабаб аз шумо хоҳиш мекунам ки худро хело эҳтиёт кунед. мавзӯи дигар ин дар бораи аппаратҳои ДНС ё ин ки дастгоҳҳои нафасдиҳии сунъӣ мебошад, ки беморони коронавирус ба онҳо ниёз доранд. созмони ҷаҳонии тандурустӣ мегӯяд ки аз 120% беморони коронавирус ба ин аппарат ниёз доранд. дар ин ҳолат вазорати тандурустӣ гуфтааст ки дар Тоҷикистон ҳамагӣ 500 дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ алҳол ҳаст ва чанди дигаре бояд ҳамчун кӯмак аз созмонҳои байналмилалӣ ба Тоҷикистон ворид карда шаванд. гуфта мешавад ки ин аппаратҳо дар давраҳое ки коронавирус набуд $10,000 нарх доштанд ва алҳол ки коронавирус пайдо шуд ва дар дунё бисёр давлатҳо ба ин аппарат ниёзманд шуданд, нархи ин аппаратҳо хело боло рафта алҳол аз 100 то $150,000 ташкил медиҳанд. дар натиҷаи яке аз пурсишҳо радиои Озодӣ айниқ кардааст ки дар беморхонаи Зарафшон 8 адад аз ин аппаратҳо ҳаст ва дар маркази Карим Аҳмадов, беморхонаи машҳур ба номи Якум Советский, алҳол 14 аппарати ДНС мавҷуд дорад. мақомоти беҳдошти вилояти Хатлон мегӯяд ки дар вилояти онҳо 131 адад аппарати ДНС ҳаст. дар минтақаи Кӯлоб бошад 35 адад.
дар шаҳри Хуҷанд бошад, аз ин аппаратҳо 143 дона ҳаст. дӯстони азиз, ин ҳама рақамҳо нишон медиҳад, ки теъдоди ин аппаратҳо дар Тоҷикистон хеле кам аст ва он нишондодҳое ки мо дар аввали ин видео гуфтем, дар Тоҷикистон ҳар рӯз тақрибан 200 нафар бемории коронавирус шуда истодаанд. Гуфтан мумкин аст, ки пас аз чанде дар Тоҷикистон норасоии ин аппаратҳо хеле зиёд ҳис карда мешавад.